расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна панҷум рақами рейтинг Ренье Ридер бо рекорди 21-2 зидди шашум рақами рейтинг Энтони Хернандес бо рекорди 15-2 рӯзи 19 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ҷангвари вазни миёнаи UFC Шарабуддин Магомедов оиди камарбанди UFC ва нақшаҳои ояндаи худ фикрашро баён кард. Биёед суханҳои Шарабулетро гӯш мекунем. оиди муҳорибаи унвонӣ: ман чунин фикр мекардум, то он даме ки маро шикаст надиҳанд ман чемпионум. Баъдан ман фикрҳои худро тағйир додум ва фаҳмидум ки бояд ҳамаи чизро исбот кард. ман дар UFC боз аз 10 муҳориба зиёд гузаронидан мехоҳам. Чемпионро он нишон медиҳад ки чӣ гуна ӯ баъди мағлубият бармегардад. ман бо Майкл Пейҷ реванш гузаронидан мехоҳам. UFC барои ман қуллаи баландии варзиш аст ва ман камарбанди UFC-ро ба даст оварда ба мухлисони худ бахшидан мехоҳам, гуфтааст Буллет. хотиррасон мекунем ки Шарабулет рекорди 16 ғалаба ва 1 бохт дорад ва дар ташкилоти UFC 6 муҳориба гузаронида 1 бохт дорад ки ин бохт дар муҳориба зидди Майкл Пейҷ бо қарори доваро рух дода буд. дӯстон, ба фикри шумо Шарабулет чемпиони UFC шуда метавонад ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. 13-ум рақами рейтинги вазни миёнаи UFC ва душмани деринаи Ҳамзат Чимаев Павло Коста оиди баромади Чимаев фикрҳои худро баён кард. ӯ зидди Дрикус бартарӣ дошт, аммо корҳое ки зидди ҷангварони вазни ниммиёна мекард, чӣ гуна онҳоро ба замин афтонида фавран шикаст медод, дар ҷанг зидди Дрикус ин корҳоро накард. вақте ки ӯ зидди ҷангвари ҳақиқии вазни миёна мебарояд, ӯ проблема пайдо мекунад. ман медонам ки бо чунин ҷангварон чӣ гуна ҷангидан дар кор. муҳорибаи маро зидди Йоэл Ромейро дар ёд доред? Ромейро гӯштингири сатҳи олӣ аст ва ӯ хеле бақувват аст, лекин ӯ маро ба замин афтонида натавонист. ӯ 4-5 маротиба кӯшиш кард, лекин бенатиҷа. вақте ки ман зидди Ҳамзат мебарам, ҳамон корҳо мешавад. ӯ маро дар замин идора карда наметавонад, ҳатто агар ки маро ба замин афтонад. ман фикр мекунам ки муҳорибаи мо ба пуррагӣ дар стойка намегузарад. эҳтимол аст ки ӯ маро ба замин меафтонад, лекин дар замин маро идора карда наметавонад, гуфтааст Коста. ва дӯстон, ногуфта намонад ки байни Ҳамзат Чимаев ва Павло Коста чанд сол аст ки муноқиша ва бадбинӣ аст ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар мешуд, сар карда аз пресс-конференсия, муҳорибаи рӯбарӯ ва худи муҳориба. лекин барои ин чиз ба Коста 1-2 ғалабаи дурахшон дар кор аст. ана оиди худи Ҳамзат Чимаев бошад, пас ӯ 16-ум ҷангвар дар таърихи UFC шуд ки бо рекорди бебохт чемпион шуда тавонист. ҳозир мо номҳои ҳамаи ин ҷангваронро номбар мекунем ва мегӯем ки бо рекорди чанд онҳо чемпиони UFC шуда тавонистанд. якум Марк Колман бо рекорди 6-0, дуюм Ренди Кутюр бо рекорди 4-0, сеюм Тим Силвия бо рекорди 15-0, чорум Рашад Эванс бо рекорди 13-0, панҷум Лиота Мачида бо рекорди 15-0, шашум Шейн Карвин бо рекорди 12-0, ҳафтум Кен Веласкес бо рекорди 9-0, ҳаштум Ронда Роуз бо рекорди 5-0, нуҳум Крис Дуайтман бо рекорди 10-0, даҳум Йоанна Енҷечик бо рекорди 9-0, ёздаҳум Холи Холм бо рекорди 10-0, 12-ум Коди Гарбранд бо рекорди 11-0, 13-ум Ҳабиб Нурмагомедов бо рекорди 26-0, 14-ум Исраил Адесаня бо рекорди 18-0, 15-ум Илия Топурия бо рекорди 15-0 ва 16-ум Ҳамзат Чимаев бо рекорди 15-0. ин чемпионҳои бебохт дар таърихи UFC анд. ба фикри шумо дӯстон, чемпиони бебохти навбатии UFC кӣ шуда метавонад? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.